дар ҳар як қадамам меҳри ватан аст, дар ҳар як нафасам бӯи ватан аст. То ҳастаму ҳаст бо ман ҷавон ватанам, то ҳастему ҳаст дар ҷаҳон номдор ватанам. хатлону суғ бадахшону зарафшон, ҳама тоҷикем бародар ира ту бидон. 1100 сол пеш биромадак сомонӣ, номи тоҷик баланд шид нахо ира надонӣ. мезади гум мека душманои тоҷикора, миллатпарасту порахир ҳама номардора. осиёи миёна қариб ними афғонистон, ҳатто пораи аз хитой буд мулки тоҷикон. сол ба сол асрҳо иваз шуданд ҷанобон, аз дастаи номардон кам шуд хоки тоҷикон. таърих гувоҳ аст бидем халқи беҳтарин, бидему ҳастему мемонем мисли ин. миллатпарастӣ ҳеҷ вақт набуд расми мо, аз қарнҳои пеш бидем иттифоқ мо. хатлону суғд бадахшону зарафшон, ин фахри ма буда яъне фахри тоҷикон. ҳисор балҷувон варзод данғара замини тоҷикон. дӯст медорум ҳар як хоки сарзамина, гарчанде ки имрӯз сарзаминум камзаминай. нагума ай шаҳр ту бошӣ кулобӣ, ҳамамон тоҷикем накунем душманӣ. бас беақлӣ ҳама нофаҳмиву ҷанг, ӯ вақтҳо гузаштанд ҳозир нишондие нанг. нанге ки тоҷикем то ки буфаҳмад ҷаҳон, ҳамамон як қуввае меларза ин замон. вазифа як бардорем номи миллат, дигар накунем ҷанг ай пишти сарвар. кони бодон восе рудаки хуҷанд, иншоаллоҳ номи тоҷик мешава баланд. таърихам нахондам амалимаи ма касал буд. ман мегум чизе дидам ба чашмом муваффақсам будам. ту диди ҳамун номардира ки ҳозирам ҳастай. зиндагӣ дар дастай имрӯз ҳушёр боша пагам мастай. яхелора шикаст яхелоша хела бардошт, ози ӯ боишидай рӯзе буд ки ҳичи надошт. ханта занака метонистаяка мора мекадем агар метонистемака. тоҷикистони ма душанбе ҷони ма, ҳар як тоҷик ҳақ дора гапи худша бизана. мо хаб намекунем то ки ҳастем да ватани худмон, парчами серангара мегирам да дасти худам. бардошта баланд боло сини осмон, ма душанбегиём ратан ай тоҷикистон. ай дастаи икоротон гум меша ҳастӣ. мусиқии кавказӣ мекуна девона, чӣ ба ранги кавказ накунем тоҷикистона. яъне ҳама якҷоя бародар бо бародар, да пастию баландӣ гирем дасти якдигар. назанем паст номи миллат номи тоҷикора, бо ёрдами якдигар гум кунем душманора. калкай мегардем якдигарта пасада, ай дастаи ин рафтортон ин замин да бадм зад. калони хурдӣ касе бошӣ набошӣ, гапҳои гуфтагим да мехом ки розӣ бошӣ. эй бародари азиз ира бояд бидонӣ, дар куҷое набошӣ ай тоҷикистонӣ.